салому дуруди бепоён ва кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. расонаҳои иттилоотӣ ки ҳеҷ гоҳ барои дарёфти мавзӯъ танқисӣ намекашанд, дар рӯзҳои бемавзӯӣ онҳо ҳатман дари нафари алоҳидаро мекӯбанд то майдони муҳокимаву баҳсу шӯру ғавғо хунук нашавад. ҳоло журналистон ба муносибати хеле нозуки хатти ҳамлаи дастаи ПСЖ намак пошиданиянд. мавзӯе ки бояд ҳамакнун ҳалли худро пайдо кунад ин аст ки дар ҳайати ин даста ҳоли ҳозир кӣ шоҳ аст? месси, мбаппе ё неймар? неймарро куман аз рӯйхати муддаиҳо берун кардаам, чун замони набудани месси бояд ӯ дар ин мавзӯъ мавқеъ пайдо мекард. барои аксарият бо вуҷуди оне ки мессии дастон дар ПСЖ аст, вале Килиан Мбаппеи ҷавон бозигари рақами 1 даста аст. магар месси ба ин иҷозат медиҳад? ана акнун метавонад ҷанг ба миён ояд. мессие ки дар 9 бозӣ 1 гол дорад, ҳоли ҳозир аз рӯи ин далел бозигари беҳтарини ПСЖ шудан наметавонад, вале дар қиёс ба Мбаппе ӯ яке аз асоситарин ҷоиза туби тиллоиро дар ин мавсим гирифт. Эммануэл Пети, футболбози собиқи мунтахаби ПСЖ низ чанд вақт пеш изҳор дошт ки Мбаппе шоҳи ПСЖ аст. месси ку як умр шоҳ буд ва аз шоҳ будани Мбаппе дар ПСЖ шояд нигарон набошад, вале Мбаппе ҳам дар суҳбати охиринаш нагузошт ки оташи баҳси интиқодгарон боло гирад. ӯ гуфтааст ки мушкил аст вақте дар як даста бо мессиву неймар вори бозингар бозӣ намоӣ ва рӯйрост худро шоҳ ном бубарӣ. ман ҳоло дар ҳолати хуби варзишӣ қарор дорам ва аҳволи дастаам бад нест. мо низ дар дохили бошгоҳ машварати онро намекунем ки аз миёни мо шоҳ бояд кӣ бошад. аз ҳама асос муносибати сеи мо дар майдон хуб бошад ва натиҷаҳои даста беҳтар гардад, гуфтааст Килиан Мбаппе. ман вазифаҳои ҳар сеи онро тақсим кунам. месси шоҳ аст, Мбаппе шоҳзода аст ва неймар ҳамон вазифаи қадимаашро иҷро мекунад, сояи шоҳ. омадани Ралф Рангник ба курсии сармураббигии дастаи Манчестер Юнайтед саҳлу сода барпо нашуд. омаданаш ку дар Англия ҳангома барпо кард ва аввалин бозиашам ба сифати сармураббии МЮ бад нагузашт. 5 сармураббии олмоние ки дар Премер-лигаи Англия фаъолият карданд, ҳеҷ кадомаш аввалин бозиашонро бо ғолибият паси сар нанамуданд. ин корро Рангник кард, чун ӯ устоди Юрген Клоппу, Томас Тухелу, Юлиан Нагелсман аст. ин буд ки вақте аз Клоп пурсиданд ки Рангник мураббии хуб аст, ӯ ҷавоб дод ки мутаассифона бале, ӯро бештар профессор ном мебаранд, чун таби хеле нозук доштанаш дар футбол кайҳо миёни ҷомеаи футболӣ бонгу ном бароварда буд. аз ҳама асос Рангник бояд фишор овардани бозингаронро бар ҳариф дар рафти бозӣ ба тартиб дарорад. натиҷаи бозӣ бад набуд. 16 зарба ҷониби дарвоза ки ҳарифон танҳо 8 то доштанд ва аз ин 16 зарба 5 тоашро Криштиану Роналду задааст. барои мардум аҷиб аст ки Рангник дар мавриди бозигарони МЮ махсусан Роналду чӣ андеша дошта бошад. ӯ гуфтааст ки ба ман бозии бачаҳо писанд омад, махсусан ним соати аввал ки хеле ба ҳариф фишор меовардем. мо бозиро идора мекардем, дар хати дифоъам хуб будем ва аз ҳама муҳим бидуни гол хӯрдан бозиро хотима бахшидем. мо ҳамагӣ як маротиба тамрин гузаронидем ва бачаҳо маро ҳайрон карданд, чун ман воқеан чизи дигарро интизор будам. ғайри 5 дақиқаи иловагӣ дигар мо ҳеҷ гоҳ ҳарифро ба дарвозаи худ наздик шудан намегузоштем. мо хостем бо 2 ҳамлагар дар марказ бозӣ кунем ва маҳорати Роналду бидуни тӯб дар майдон писандидатарин чизи ин бозӣ бароям буд, гуфтааст Ралф Рангник. дар умум агар бигирем дастаи ҳозираи Манчестер Юнайтед фарқияташ аз дастаи замонҳои Сулшер дар он аст ки сармураббӣ Ралф Рангник аст. дигар ҳоло ҳеҷ тағйироте нест. Юрген Клоп чемпионати футболии Африқоро мусобиқаи хурдака гуфт ва ин мусобиқаи хурдака гапу калочаҳои калон ба миён овард. акнун дар Африқо касе Клопро эҳтиром нахоҳад кард. африқоиҳо намехоҳанд ки чемпионаташонро дар қиёси Премер-лигаи Англия ба ҳадди як зина поён нишон бидиҳанд ва гуфтаҳои Клоп албатта ки ба онҳо писанд намеояд. сармураббии мунтахаби Сенегал Алиу Сисе дар як барномаи телевизионӣ хеле асабӣ шуд ва гуфт ки Юрген Клоп худро кӣ мегирад
ман мунтахаби Сенегалро мураббигӣ мекунам ва бозигарони ман дар дастаи клуб фаъолият мебаранд. Ман Ливерпулро эҳтиром дорам, вале клубро ба хотири мусобиқаҳои моро пас заданаш эҳтиром нахоҳам кард. Вай ҳоло бо шарофати бозигарони африқоӣ дар вазифаи сармураббигии дастаи Ливерпул аст. ӯ ҳамеша дар финал шикаст мехӯрад. агар дар ҳаят Садио Мане, Муҳаммад Салоҳ ва Матиб намебуданд, гуфтааст Алиу Сисе. Юрген Клоп низ атрофи ин мавзӯъ қариб журналистро ба қавле маъюб мекард. журналист суол додааст ки чаро шумо мусобиқаи африқоиро хурдакак ном бурдед. Клоп хеле асабӣ шуд ва дарҳол гуфт ки исто, ман инро дар назар надоштам. ман фақат мехостам бигӯям ки то моҳи март ягон хел таваққуф барои коронавирус намешудааст ва моҳи январ танҳо мусобиқаҳои хурдтар моро интизор аст. ман онеро дар назар надоштам ки чемпионатҳои африқоӣ хурд аст. не, ин мусобиқаҳои бузург аст ва маҳз аз рӯи ин мусобиқа мо зиёд футболбозони бомаҳорати худро аз даст медиҳем, гуфтааст Юрген Клоп. африқоиҳо рост мегӯянд. ҳамаи голҳои Ливерпулро ҳамин бечора Салоҳу Мане мезананд, вале туби тиллоиро Месси аз Аргентина мегирад. меҳмонхонаи Мессиро дар Барселона вайрон мекунанд. каталониҳо ана ин тавр бо футболбозони таърихии худ муносибат менамоянд. дигар пеши қонун фарқ надорад ки ту Месси ҳастӣ ё каси дигар. гуфта мешавад ки ҳокимияти шаҳри Барселона меҳмонхонаи тааллуқ ба Мессиро ки дар наздикии майдони Камп Nou омада фурӯхтааст бо чанд далел вайрон хоҳанд кард. баҳонаи ба қавли вайронкунандаҳои меҳмонхонаи Месси ин аст ки гӯё бинои он ба талаботи стандарти шаҳрӣ ҷавобгӯ нест. ин меҳмонхонаро Месси соли 2017 бо маблағи 30 миллион евро сохта буд ки дар ин баробар аргентинӣ моликии ду меҳмонхонаи дигарро дар минтақаҳои Ибица ва Майорка дорад. тарҳи сохти бинои меҳмонхонаи мазкур ба қавли ҳокимиятдорони Барселона ба талабот ҷавобгӯ набуда, долонҳои он аз ҳад калон сохта шудааст. аз ин рӯ тибқи нақша бояд меҳмонхонаи 30 миллионаи Месси фаъолияташро қатъ ва ба ҷои он чизи дигар сохта шавад. худи Месси ҳоли ин мавзӯъро шарҳ надодааст, вале ба гумонам долонҳои калон ҳеҷ гоҳ сабаби асосии вайрон кардани як бинои муҳташам намегардад. ин ҷо зери коса нимкосае ҳаст. шояд худи каталониҳо ҳам ба ҳафтумин туби тиллоии Месси эътироз доранд. як туби тиллоии 30 миллион зарар овард. фавран онро ба соҳибаш баргардонидан лозим. чизи мардум хосияти хуб надорад. сару садоҳо дар мавриди гузариши Муҳаммад Салоҳ ба Барселона зиёд аст ва то ин дам аз ҷониби тарафайн ҳеҷ изҳороти расмие набаромада буд. танҳо ҳамин маълум аст ки дар шӯрои директорони дастаи Барселона харидории футболбози мисрӣ матраҳ гардида буд. гуфта мешавад ки худи Хави Эрнандес махсусан ба Салоҳ таваҷҷӯҳи хоса дорад ва ба қавле ду пой дар як мӯза раҳбарияти Барселонаро хоҳиш кардааст ки Салоҳро ба Каталония биёред. инро дастаи Ливерпул рад кард ё на, вале худи Салоҳ рад кард. ӯ гуфтааст ки ман чандин маротиба гуфтам ки агар ин дар дасти ман мебуд, пас ҳеҷ гоҳ Ливерпулро тарк намекардам, аммо хулосаи охиринро бошгоҳ мебарорад. ин ҷо ягон мушкилӣ нест. фақат моро мебояд сари шартномабандӣ андаке машварат намоем ки ин аз раҳбарияти бошгоҳи Мерсисайдӣ вобастагӣ дорад. ман аз хостории махсуси Хави огаҳ шудам. олӣ аст ки Барселона бар ин даста ба ман таваҷҷӯҳи махсус доранд, аммо ман дар Ливерпул хушбахтам. мебинем ки оянда чӣ мешавад. ҳоли ҳозир ман мехоҳам ки дар премер-лигаи Англия боқӣ бимонам, чун ин пурқувваттарин чемпионат дар рӯи ҷаҳон аст, гуфтааст Муҳаммад Салоҳ. одами солим киштиро монда ба қаиқ меравад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.